Субҳ хайр дӯстони азиз, умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ҳозир видеои мо аз корвон аз поёни 7-12 бозор надромада сеи магазин тарафи Тилло бозор. Марҳамат биёед магазинои айҷа дохили бозор нест. Анами намуд куртаи якум дуюми кабуте ки будани 170 сомон. И тарафш боша ё двойкаи беҳад хушрӯи новинка. Курта доран без рукавка, баъд капюшон доран. Ино боша 220 сомон. Баъд бо ҳаста иҷада анамихе двойкаи кожани калтача бинед спорт стил баринан. Ино боша кожани доро 180 сомонӣ. Аз ин двойкаи 150 сомаш ҳам буд ва ё кожани набуданд, сифаташ дигартар. И боша бо хушрӯтаракоша 180 сомон. Ози бо куртои вилветам омадагия вай курторам нишон метиҳам. Боварӣ дорам ки куртоям писандтон мегарда. Қисми болора бинед, иҷа ҳамаш анамхе куртои фасони хушрӯ аз 150 сомон сар мешавад то 180 сомона. Анами болобудагиё. Марҳамат, агар ки доставка хоҳед, доставка мекунем ба Русияи асосан доставкамон. Бинед, агар дар кортон боша метавонед суратша гирифта дар ватсапи ман партоед. Дар оҷа бо ман мефаҳмонам ки мо чӣ хел равон мекунем ва дар чанд муддат рафта ба шумо мераса. Двойкош аҷоиб мада махқул шид, барое ки калони хушрӯай анами халатошон удобни фасон то размери 54 доран. Ина кожани двойка бинед и вайшай калташ кожашам хе сахти хушрӯ пешаш хичон материалошон боша бамбукай унаву калтаакша иноша боша маечни барина маечни не хе трикотажни да ғавстарак ана ё вилветоян вилветои 170 сомона. Иноям бисёр хушрӯ то размери 52-54 ҳастай. Аз як тарафаш кнопка бинед, аз параш кнопка меояд аз ду тараф ҳанҷуктараш анами ранг